ҳамдиёрони азиз, 19 октябри соли 2023 қарор дорам дар боғи худам, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Анаҳо унҷа ангурош аст. Ана ин ангурое ки баргаш сурх шудааст ку ҳамин боғи пеши ман нишон дода истодам. Ино ҳамашон аватар мебошанд. Кишмиши аватар, чунки аватар хосият ҳам хеле дорад, хосият ки навдаҳояшон сурх мешавад. Навдаҳояшон сурх мешавад. Анаҳо ҳам қатора бинед, агар ҳамаш сурх шудагӣ аллакай. дарони боғи дид, акун ин боғи бинеду, боғи поёнангиро бинед, боғи поёнанги диди, сабз, чунки вай аватар нест. Ана баъд бехи сетка, ман ҳар як 3 метр себу, ана инаш нок, себ, бо нок, бо себ ҳам хел бехи сетка, дар назди сетка шинонда рафтам ва бо оби қатраги таъмин кардам. Имсол дуюм сола шуд, соли оянда баҳор худо хоҳад ино мебанданд, бояд банданд, 3-юм сола гашта. Хеле ҳамдиёрони азиз, мо инҷа пистаам шинондем. Як қисми писта хуш шуду, қисми зиёдтараш истод. Ана ҳозир нишон медиҳам ба шумо. Манам борон боридам, пас алаф бисёр шуд. Писта инҷа мана ин писта ҳаст. Мана ин писта ҳаст. Мана инҷа бо писта ҳаст. Баҳор мо гирина тоза мекунем, ҳозир дигар бефоида. Инашам писта ҳаст. Инашам писта ҳаст, ҳамдиёрони азиз. Бинед. Дар Чорбоғ писта шинондем. Мана ин ниҳолчаҳои ҳама себу, ноку, бодому ҳам қатқази сетка шинондем. Ана бо сетка, сетка писта. Ина бо писта. худо хоҳад ин пистаҳои мо баъд аз 3-4 сол бояд ба мо аввалин мева диҳад. Ана инам писта. Тани дори дастона, ин калон шуда. Мо инро аввал тагашо пайвандам кардаги ҳастем. Худо хоҳад пайвандиҳоам мегирад. Мана инҷа пайвандам кардагиам, хай соли дигар мебинем. Мана ин боғи ман. ҳамдиёрони азиз, ҳоле мерем дарони ҳамун сурхо аватаро мебинем. Ягон шингилаки дубара меёбем ё не боғбонак. хай холаси гап, мана ин боғҳои соҳибдори бесоҳиб аз сетка берун. дохилаш гусолову гусфандои мардум мегардад. На як ҳаста метиҳанд, на худшон соҳибӣ мекунанд. Инҷа бошад мо имсол пайвандои нав кардем. ана ин ангуракҳо пайвандои нав аст. худо хоҳад соли оянда ин пайвандакҳо мард мешаванд ва мо худо хоҳад ангурҳои беҳтаринро мегирем. ана ин бодом аст. бодом шинондам ва ин зардолу ҳаст. имсол ғарқи гул буд, майда буд, нагирифт. соли оянда худо хоҳад ин зардолу бояд бандад. аз ҳафташ зардоли хуб метобад. баъд ана ин бодом аст. хай мебинем чӣ хел мешавад. худо халқаш куна, агар баъд мебинем. ана ин писта ҳаст. ин писта. ана инашам писта. инашам писта. аллакай фасли хазонрез омада истодааст. баргои писта сурх шудааст ва ин ягон пас мерезада. ино ба гумонам ана ин оби қатраги дар зияш бидед, об аз аминҷа мехӯрд. ана ин хел оби қатраги хати мо об гузарондагием. токҳоро низ, ангурҳоро низ оби қатраги додагием. ана ин оби қатраги ҳаст. хуласи гап, банди миёна кор мефармонед да. ин олу будааст, кадом моли дуромада хӯрдаги инҷа аз аминҷа калаша меандозаду буз мехӯрад. бузои манамин бузчаронҳо. хай ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. мана ин манзараҳои зебои деҳаи Чорбоғи ман. аз ҳама қуллаи баландтаринаш ана ҳамунҷа мегӯяд. ана ҳамун нағора теппа мегӯянд. барои
چی نغورا تپه میگن نکنم میگم همین در چند سال اخیر تنهایی ادیرو اکن خلق از ازم سر شدگی کمور بسیار شدگی خدا از همین امانیتیت درختها رو دیگه نمیبرن هم قدر دولانه زوری شدگی که سبز شده رفت دست ادیرها کاش هم که هم خیل شود کاش هم خیل شود انا هندیاران عزیز در پناهی خدا باشید